Так, саркад. Оп, салом дӯстон. Ана дар рейтинги хушбахттарин одамои дунё, агар рейтингша нигоҳ кунем ва умуман бигем ҷиҳати иқтисодии кадом давлатҳо дар ҳамин рейтинг агар нигоҳ кунем кадом давлатҳо ҷои якумда нестанд, як давлате ҳастае ки доимо ҷои баланда интихоб мекунад дар ҷои намоёна ва ҳамин давлат номаш Финляндия. ғайри ин давлат бо ҳастанд давлатҳое ки дар ҳамин топ ҳастанд, умуман давлатҳои ҳамин Скандинавия, Финляндия, Шветсия ва Норвегия дар як ҷои муайянанд, постоянно рейтингшон баланда. Имрӯз мо дар Финляндияем. Мақсад ин видео чие? Мақсад ин видео ман мехоҳам ки шумо дар як бор бигем чӣ хел муқоиса кунем шаҳри Россияро. Инҷа ман мехоҳам ки муқоиса кунем шаҳрҳои Россияро хати шаҳрҳои Аврупо. бозе шаҳре ки мо омадагием дар Финляндия шаҳри Лаппeentra будааст. Қариб 70 000 аҳолӣ дорад. 70 000 аҳолӣ онқадар бисёр нест. ай шаҳри Санкт-Петербург агар бинемаш 200 километр дуртара. 200 километр онқадар бисёр нест. 200 километр бозе мебинем дар шаҳр мегардем, мебинем ки шаҳр чӣ гуна сохта шудагӣ аст. Умуман ман мехоҳам дар бораи шаҳрсозӣ гап занам. Шаҳрсозӣ барои мардуми худмон ин камакак бигем илми нав аст, чунки масъалаи шаҳрсозида як чанд этап гузаштагӣ аст. Давлати худмон яке аз онҳош мақсад буд дар давраи Союзам чанд этап дошт. Хрушёв омад, дигар хел сохта буданд. Баъди Хрушёв мақсад омад Горбачёв, давраи перестройка буд, дигар хел сохт. Баъди ӯ ҷанги шаҳрвандӣ шуд. Мутаассифона ҳозир бо як бигем симои нав пайдо кардаист шаҳрро, мақсад вилояту давлати худмон. Барои ҳамин муқоиса мекунем ки кадом давлат беҳтаре ва ман фикр мекунам ки просто так ин шаҳр, яъне ин давлатҳо дар ҷои намоён наместанд. Яъне дар масъалаи шаҳрсозӣ айно метавонем ки хеле чиза ёд гирем. Барои ҳамин имрӯз шаҳрда камакак гашту гузар мекунем, мебинем. Ман дар ин шаҳр дофи дуюм омадаистам. Ин дафъ мебинем ки шаҳр бо чӣ хел аст. Мутаассифона дар оянда ният дорам бо ҳам хеле ягон проекти дига кунем, лекин мутаассифона коронавирус корректировкаи худшадро овардист. Барое ки айпага сар карда граница хати Россия, Финляндия маҳкам мекунад, умуман Евросоюз полностью маҳкам мекунад. Проекти дигараш кай мешава намедонам. Яке плошадҳои даруни шаҳрвандагӣ тоза дар ин плошад нигоҳ кунем, раҳша фарқ намекунем, асфальт кардагӣ нест, неки ба болои ҳамин брусчаткаи чиндагишон мошин мегзарад, такси, ешка. Хеле кузов худо хоҳад ба тезрайда мешавад. Скоростш бис зиёд набошад. Ҳамира саблюдат мекунад. Баъд як чизи дигарам ман мушоҳида кардам ки ҳамин зданияи тарафи дасти чап чи аст? Церква не ки скандинавский стил қад сохтагие ки церквое ки дар Россия ҳастанд ку Россия меган православния церквҳои дар Россия сохтагӣ гумбазаш, куполаш, умуман ҳамин сохтмонашда бисёри бад тилло истифода мебаранд. Барои бадбоима хеле камакӣ бо чихел пугаиша метавада. На церква нигоҳ кунед дар инҷа Финляндияда чихел простой дароша нигоҳ кунед. Худо медонад, ба фикри ман ин здания ягон 150 сол шудагӣ аст. 150 не 100 бигем хато накунем. На болош прорезои хеле доранд ку. Нигоҳ кунем пеш фасадаш ба фикрам ира чи аст? Ай доска ё неки бениҳоят хушрӯ сохта шудагӣ аст. Дар шаҳри Вологда яке аз шаҳрҳое аст ки ҳамин зданиёи хеле деревянӣ зиёд сохранӣ шудагӣ аст дар шаҳри Вологда.
ам хеле чизо зиёд дида мешавад. Рамкои най треза чӣ хела формит кардагиянд. Кришаша бинед, ина сиёҳ ай. Сиёҳ дар Россия ягон церква намеёбӣ ки кришаш сиёҳ бошад. болои ҳамаида буд як чизе ки дар чашм мерасад дар ин давлатҳои Европа. ё раҳошона чӣ намешпартанд, намак намечӯшанд. намак намечӯшанд, гранитная крошкаш мегӯянд ку инаи сангча. инам хеле мечӯшандшон. ам хеле мечӯшанд. Раҳошона ҳамаша. Ина болои ҳама ина барфа нигоҳ кунед, барфа. инҷа барфа партагиянд. барфҳои ҳамҷара тоза мекунанд, така гранитная крошка доранд, як тараф мепартоянш, болоша уна нигоҳ кунед. барф об мешавад, гранитная крошкаш мемонад. мегиранд, инро ҷамъ мекунанд, ай сар бо зимистони оянда истифодаш мебаранд. барои ҳамин мошиное ки дар Финляндия ҳастай чӣ нестанд, занг намезананд, о қадар зангзагӣ нестанд. дар шаҳрҳои Россия ай сабаби намак бисёр мечӯшанд, чиш бисёр ай, пусидагиш бисёр ай. ина бо як архитектурни особенности ҳамин иқлим ҳамин ай ки инаи водосточная труба ливнёвка омагия дарав канализатсия меравад. хеле буромадагӣ як тарафда нестай. дарав канализатсия меравад, ягон об поб ҳеҷ намебурояд. бар зами агар ки канализатсия наравад, об мебурояд, иҷода ҳамаш дар мақсад агар ки иҷода бурояд, минусовая температура боша, ях мекунад раҳон. ях мекунад. ҳамин чизора мақсад дар ҳамаи Европа хушбӯ придумат кардагиянд. ёд гирифтанд дар кор да ё. ина дистаи дара бинен охи. дистаи дар мефаҳмиш ки хела мақсад чӣ кӯна. хеле барои плошади мошин пошин надромадан бо чиш кардагиянда. ина клумба мегӯянд ку гаршок паршок мондагиянд меша благоустройство мақсад кардагиянд. як чизи аҷибаш ҳамин ай ки ҳамин масъалаи шаҳрсозӣ да аҳамият бидем. рекламае ки ҳамҷа ҳастай аккуратно ҳамаш рамкада дуроварда шуда ки шрифти махсус мақсад истифода мебаранд. шрифт ҳар кас шихеле ки мефураш ку буги дега холка намедонам ягон чизи дигар. ин хеле гапура ба фикрам ки иҷозат наметиҳанд. аккуратно сохтагиянд. ҳозир ман яро таъриф кардам ки водосточный труба чӣ меяд. инҷа ина хеле ай ку хато кардагиянд. иҷа хай ба ин мерасанд. хатка ина инҷа инаи наглядный примераш дара як бора замин да дуромада рафтагия. марҳамат. мақсад рекламаш ҳам хеле ҳастай ки ҳам шрифтоша ҳамаша согласоват мекунанд. специальный комиссия ҳастай ки та намемонанд ки ҳар хел номои безеб бинависӣ ё ҳар хел шрифтои гуногуна истифода барӣ. ҳамаи ҳамира контролировать мекунанд. вақте ки ҳамаи ҳамира контролировать карданд, баъд шаҳрон ҳам хел базеб осуда шурӯъ мебуранд. ина ҳозир офисный центр ба фикрам бизнес центр не паркинг да. болоша паркинг. мобайниш паркинга ба фикрам исмиш бизнес центр. Финляндия. ман 70 гуфтамаша. хотя гид ҳозир гуфта ки 58 000 дорад аҳолӣ. инами зданиёша нигоҳ кунед. ҳакима намедонам соли чанд сохтагия, не ки тозаи озода хушрӯъ. вақте ки як зданияро барои соз кардан бояд ё согласоват кунад. хати архитектори шаҳр бояд ё да иҷозат дида баъд ё месозанд. пешеходный переходоша ҳозир мерем бо ягон ҷои дигар тамошо мекунем ки пешеходный переходоша чӣ хел месозанд. ё масъалаи знакша ин аҳамият дидем. знакҳошон ай тараф бинед чӣ хел аккуратно оформит кардем. таърихи шаҳрҳои Аврупо
бо як чизи базеб доранд ки намин ҳар шаҳр ба худаш ба мисли нами чӣ хел бигем ҳамчун як таърихи ҳамин шаҳр люк меган ку канализатсионный люк нами канализатсионный люкошонам махсусан инаҷа канализатсионный люкаш сури нависондагиай ҳамаш яфи чиай як намудай сурсингаш ира дидан дар кори интернета агар ягон ҷода шид ягон информатсия мебурам мақсад ягон событияи таърихиро акс кардагиайда умуман агар бигирем мо мардуми мусулмон бояд ҳамиро ёд бигирем умуман мусулмоно бояд ҳам хеле шаванд ки беҳтарин идея беҳтарин мақсад шароито чида бояд зиндагӣ кунанд яъне ки тамоми чизое ки ҳамин ҷамиё истифода мебаранд бояд мо биёем ё биомӯзем ё чӣ хел сохтагианд баъд бирем дар ҷои худмон реализоват кунем чизои беҳтарине ки ё мекунанд мо ёда бояд беҳтар кунем ана чизои гандаи ёро мо бояд нагирем неки хай мутаассифона худмонда ҳозираш хеле неста неки мо боварӣ дорем ки ютуб хеле ёрдам мекунад